Як дам сер бинам рӯи ту, қомати хам гаштаи дилҷӯи ту. Сер бинам ҷилваи мӯи сафед, чашми бенурӣ пур аз нури умед. Ист як дам сер бинам рӯи ту, қомати хам гаштаи дилҷӯи ту. Рокиён мекунад аз дарди пинҳонат баён. Зен монам чини рӯят рокиён мекунад аз дарди пинҳонат баён. Омадам бо меҳр чун фарзанди ту, ташнаи як ҳарфи ту, як панди ту. Ист як дам сер бинам рӯи ту, қомати хам гаштаи дилҷӯи ту. Ҳамчу модар гӯш кун овози ман, пурс аз сӯзи дили носози ман. Ҳамчу модар гӯш кун овози ман, пурс аз сӯзи дили носози ман. Ин қадар ҳастӣ маро дилбанд ту, ин қадар ба модарам монанд ту. Ист як дам сер бинам рӯи ту, қомати хам гаштаи дилҷӯи ту. Ист як дам сер бинам рӯи ту, қомати хам гаштаи дилҷӯи ту. Як замон ҳангоме ки ҳамин тарона садо медод, ман як кӯдаки хеле хурд будам, як кӯдаке ки масти навозишу меҳрубониҳои аҳли хонавода ва бехабар аз гирудорҳои ҳаёт, бехабар аз мушкиливу сарсониҳои ҳаёт. Ва саргарми бозиҳои бачагона, вале ҳамин тарона буд, ки маро ҳамеша ба назди телевизор мебурд, ба назди радио мебурд ва хеле зиёд дӯст медоштам, ки ҳамин таронаро бишнавам. Ва воқеан ҳам як бачаяки нодон дар назди телевизор бо ин қадар ҳавасу ҳавсала ба ҳамон садо гӯш медод, ба ҳамон мусиқие, ки ҷаззобияти хеле зиёд дошт ва ҳамин ҷаззобияташро ман бо қалби кӯдакиам эҳсос мекардам. Ва воқеан ҳам қудрати ҳамин таронаро бубинед, ки то ба куҷоҳо омад, ва маҳбубияти ҳамин таронаро бубинед, ки чӣ қадар қалбҳоеро тасхир накард, ҳолон ки қалби як кӯдаки нодонро ин қадар тасхир карда бошад. Ва дӯстони иззатманд, мо тасмим гирифтем, ки барномаи имрӯзаи хотираҳоро ба муаллифи оҳанги ҳамин тарона, ба Фатҳиддин Тешаев бубахшем. Ва бояд бигӯем, ки аллакай шумо ҳамин чеҳраро дар барномаи мо мебинед. Иҷрокунандаи ҳамин тарона ҳастанд як ҳунарманди хеле маҳбуб, шинохта, Ҳанифа Қурбонова. Хуш омадед ба барномаи мо. Ташаккури зиёд. Ва аслан ба ҳамон садо, ба ҳамон садои хеле зебо, ба як садои нозук, ки ин қадар қавӣ аст, зебо аст, як садои таъсирнок. Саломат бошед. Биёед, дар бораи ҳамин тарона сараввал ҳарф бизанем, аз маҳбубият, аз шӯҳрати ҳамин тарона дар ҳамон солҳо, баъд аз солҳои 90-ум, агар бигӯем, ки дар телевизион хеле зиёд ҳамин тарона пахш мешуд. Ва ман гумон мекунам, ки ҳамаи тамошобинон ба хубӣ медонанд, дар хотираҳои ҳар яки мо нақш бастааст. Бале, дуруст қайд кардед. Ман ҳамчун шогирди шодравон Фатҳиддин Тешаев дар барномаи шумо, барномаи хотираҳо, иштирок дорам ва бисёр аз даъвататон миннатдор ҳастам. Ногуфта намонад, таваллуди ин суруд солҳои 91, 92 буданд. Он вақт он кас директори мактаби мусиқии ноҳия кор мекарданд, ноҳияи Кушониён ҳозира. Вақте ки ман ба кор омадам, садои фортепиано шунида мешуд ва ман бозгашта ба мактаби мусиқӣ даромадам, ки дар синфи сеюм устоди ман ҳамин мусиқиро замзама дорад ва шеър набуд, фақат мусиқӣ буд. Баъд салом алейк кардем, ман гуфтам: «Бисёр оҳанги хуб». Шабона вақте ки гуфт, бедор шудем, ҳамин мусиқӣ дар зеҳнаш омадан. Он вақтҳо техника набуд, он вақтҳо телефонҳои мобилӣ набуд, ки дара гирифта сабт кунӣ, фақат дар хотира сабт мешуд. Баъд ман илтимос кардам, ки як бор дигар бинавозем, ман гӯш кунам. Вақте ки мо ҷавон будем, мо дар амик шудем, ки машқ карда истодан, машғулият гузаронистанд, мо шӯхӣ карда баромада мерафтем. Ва акнун дарк мекунӣ, ки ӯ ба чӣ заҳматҳо мешиданд, ба чӣ қадар шабҳои дароз бедорӣ кашида ҳамин оҳангҳоро эҷод мекарданд. Бале. Шумо он вақтҳо мисли мо ҳам як шунаванда будед, як шунавандае, ки як мусиқӣ маъқул мешавад ва як мусиқиро хуб қабул намекунад. Бале, ман он вақт дар фарҳанги ҳамон ноҳия ба ҳайси овозхон аллакай нав ба кор омадам, 2-3 моҳ буд, ки ба кор омада будам. Баъди гузаштани як, агар хато накунам, мумкин як ҳафта дар утоқи корӣ кор карда истода будем, ки машғулият буд. Шодравон як феъли бисёр хуб доштанд, бисёртар кӯшиш мекарданд, ки номи одама ба забон нагиранд. «Инсони хуб, як дақиқа шуморо мумкина диққати кадоме ки набошад», махсусан бо занҳо бисёр бо эҳтиромона гап мезаданд. Ва «Инсони хуб, як дақиқа шуморо мумкина», гуфт. Баъд хеста омадам, салом алейк кардему гуфт, ки «Суханша ёфтум», гуфт, ҳамин суруд, ҳамин сухани шеъри Гулназар Келдӣ, ҳамин сухан ба ҳамин оҳанг мутобиқай, гуфт. Як кори дигае гуфта, не ки ҳамина, Ҳанифа, худат мехонӣ. Вақте ки пешниҳод мекарданд, он вақт, бовар кунед, худта як дигар чиз ҳис мекардида. Лоиқи як шеър хондан, як оҳанг хондан, як одами бузург ба ҳар касам муяссар намешуд. Баъд омадем назди фортепиано, машқ кардем як бор, ду бор, се бор, ҷое ки меистад, чунки ин суруд ист дорад. Асос номи суруд «Вохӯрӣ дар роҳ» аст. «Вохӯрӣ дар роҳ» аст, лекин то имрӯз мардум ира ҳамчун суруди ист қабул карданд. Барои ҷо истодану ҳаминош қатъи машқ кардем. Инсони хуб гуфт: «3 рӯз машқ мекунем». Ина сабт кардан дар кор. Он вақт ягона ҷои сабт хонаи радио буд. Омадем ба хонаи радио. Бале, он вақт вақт соат ҷудо мекарданд, чунки ансамбло сабт мекарданд, ҳама як ҷо сабт мекарданд. Вақте ки сабт даромадем, ин сурудро ака Исматло сабт кардагиянд. Бори якум бор хондам, суруд сабт шуда буд. Дар онҷа апай Нигина будиянд, апай Мастона будиянд, акай Зафар будиянд. Баъди мо оно сабт доштанд. Баъд акай Исматуллоро гуфтиянд, ки моненам духтарак се чор бор бихона. Ба рости гап, шумо дар дубли аввал аллакай сабт аллакай сабт шида буд. Ман рости гап намедонистам. Хай, мо ҷавон будем. Баъд хай як бор хондум, бо бихона ду бор хондум, ҳамин хел чор маротиба хондум. Баъд рости гап, ё ҷавонӣ буд, ё чӣ буд, қар карда аз студия буроместам, ки ҳам хел истодагӣ гӯш карданд. Баъд қарсак задан, раҳмат, духтарҷон, гуфтанд. Аллакай бинед, ки аз байн инҳо нестанд, инҳо нестанд, лекин ҳамун суханҳо, ҳамун суханҳо буд, ки ман бовар кунед, вақте ки онҳоро дидам, аз хурсандӣ ҳам хел гирён гиря кардам. Дуо доданд, овози беҳтарин гуфтанд ва ҳамон хел ҳамин суруд сабт шуд. Бинед, ки то имрӯз мухлисони худро гум накардиянд. Чизе ки аз қалби инсон меояд ё ки овоз ба оҳанг тавъам мешавад, шеър, ман фикр мекунам, ки як чизи хуб мебарояд. Ба фикри ман, ки сурудам хубтар баромад, ки то имрӯз мардум гӯшаш мекунанд, мардум хоҳиш мекунанд. Вақте ки мо дар маҳфилҳо иштирок мекунем, апай Ҳанифа, ҳамун суруди иста бихонед. Баъд то кунун дархост мекунанд. Бале. Ва ман гумон мекунам, ки садои шумо шиносномаи ҳамин тарона аст. Ва ман тасаввур намекунам, ки садоеро бо ҳамин тарона бишнавам ва ё гӯё ҳамин тарона ҳар садоро қабул надорад. Фатҳиддин Тешаев низ гӯё ки эҳсос карданд, ки ҳамин тарона барои ҳамин садо аст. Бале, саломат бошед. Вақте ки ин суруд сабт гардида буд, аз аъзои комиссияам гузашта буд, модари ман бисёр бемор буданд. Ман фикр мекунам, ки дар ҳамун сӯзиши дил ман ҳамин суруда шояд тавониста бошам, ки ба мухлисонаму ба мардум наздик омад. Аз сӯзиши қалби ман, фикр мекунам, дили худам буд. Ин хеле вобаста аст аз ҳиссиёти ҳунарманд, ки масалан ҳамон лаҳзае ки тарона сабт мешавад, ҳунарманд, овозхон чӣ эҳсосе дорад, ҳамон тарона чӣ гуна таъсир мерасонад. Ин воқеан ҳам аз қалб вобаста аст. Агар аз қалб барояд, аз сӯзиши қалб бошад, аз дард бошад, ман гумон мекунам, ки он тарона бетаъсир нахоҳад монд ҳеҷ як нафарро. Ва ногуфта намонад, ҳамин суруд буд, ки маро ҳамчун овозхон ба мухлисонам муаррифӣ кард, ба мардуми Тоҷикистон муаррифӣ кард. Маро мардум қабул карданд. Бале, ва тавлиди ҳамин як таронаро бубинед, ки масалан Фатҳиддин Тешаев дар тавлиди як ситораи дигар, як чеҳраи дигар, ки садои зебо дорад, хеле кӯмак карданд. Ман бояд як чизро қайд намоям, ки дар давраи шӯравӣ, вақте ки донишгоҳро хатм мекардӣ, албатта ба роҳхат ба ягон ноҳия ба тӯли 2 сол ба кор мерафтӣ, коромӯз. Солҳои 80, 81, хато накунам агар, устоди манам баъди хатми донишгоҳи санъат ба ноҳияи мо ба кор омаданд. Он вақт ман хонандаи синфи нӯҳ будам, ҳашт, нӯҳ будам. Дар мактаб тамоми чорабиниҳое ки мегузаштанд, ман албатта дар қатори якум будам, чунки ман сурудхония дӯст медоштам. Агар хато накунам, соли нав буд. Баъд гуфтанд, ки ҳунармандои ноҳия омаданд дар мактаб, соли нав мешавад. Дар он давра суруди ҳиндӣ мардум кам мехонд. Шодравон бисёр як ҳунарманде буданд, ки тамоми асбобҳои халқию асбобҳои нав нав, синтезатор баромада буд, тамоми асбобро навохта метонистанд. Баъд ба аккордеон баромада, ҳами хеле якта шлапа монда, якта суруди индиски хонданд. Ҳамин қадар мардум, ҳами мо ки хонандаи синфи ҳашт, но ҳамин мардуме ки дар чорабинӣ иштирок карданд, ҳамин қадар хуб қабул карданд, ки ҳама бо қарсак. Баъд гуфтанд, ки хонандаҳо суруд мехонанд. Ман ҳамҷа як суруд хондам, устод навохтанд. Навохтанду гуфтанд, ки чӣ ном дорӣ? Гуфтам, ки Ҳанифа. Гуфт, ки иққа овози хушрӯ доштаӣ. Баъд гуфтанд, ки шуморо иҷозат метаҳад суруд бихонед? Ман гуфтам, ки даврае ки мо овозхон будем, бисёр давраи карахтӣ буд, ҳар духтар бачаро намемонданд, ки саҳна баромада суруд бихонад ё мисол суруд бихонад умуман. Воқеан ҳам ин қадар озодиое ки Бале, и хеле шароитҳо набуданд. Баъд гуфтанд, аз хона мемонанд, ки суруд хонӣ? Ман гуфтам, кӯшиш мекунам. Ман гуфтам, шумо ман дар аккордеонавозии шумо маъқул шид. Гуфтам, ман нағз мебинам, гуфтам, аккордеона. Ҳам хеле суҳбат кардем. Гуфт, ки набоша, хона иҷозат шавад, фарҳанги ноҳия биен, ман шумода як дусе суруд пешниҳод мекунам, шумо бихонед, овозтон хуб будай, гуфт. Аллакай баъди синфи 10 ман рафтам, мактаба хондам, чунки ман мактаби миёнада мехондам, лекин дар тамоми чорабиниҳои аллакай ноҳияам оҳиста оҳиста баромад мекардам. Он давро Андале буд, Бӯстон буд. Баъди хатми мактаби миёна ман аллакай ҳамчун овозхон омадам ба хонаи маданияти ҳамон вақта ба кор. Омада маро ба кор қабул карданд. Аз ҳамон соли 86-ум аллакай фаъолияти кории ман ҳамчун овозхон сар шуд ва бори нахуст сабт кардем мо дуэт. Бадиҳахонӣ кардем. Агар гӯш карда бошед, туро хоҳам як бадиҳаи бисёр хуб буд, ки имрӯзам мардум гӯш мекунад. Якум ҳамин суруд буд, ки мо сабт кардем якҷоя бо устодам. Баъди чанд соли корӣ? Баъди аллакай қариб як соли корӣ да, чунки мо дар онҷа тамрин мекардем, тайёр мешудем, баъд ба марказ, ба шаҳри Душанбе меомадем. Ҳама асбоб зинда менавохтанд. Зинда сабт мешуд. Бале. Бале. Ва як хотираҳои хеле ҷолиб доред, суҳбатҳои хеле хуб, ки мо воқеан ҳам хотираҳое ки пушти парда монданд, як хотираҳое ки мардум аз ин тарафи саҳна фақат ҳамон таронаҳоро шунидан, масалан ҳамон таронае ки гуфтед, ки дуэт хондед, туро хоҳам, ва мехоҳем ки ҳамин суҳбатҳоро ба баъди як таронаи дигар гузорем. Як тарона дорам бо ёри бевафо, баъдан суҳбатамонро идома диҳем. Ба ҷонати. Марҳамат. Ба ёри бевафо умре вафо кардам надонистам, ба умеди вафо бар худ ҷафо кардам надонистам, ба умеди вафо бар худ ҷафо кардам надонистам. Гирифтамон сари зулфу кашидам сад гирифторӣ, гирифтамон сари зулфу кашидам сад гирифторӣ, ба дасти хеш худро мубтало кардам надонистам, ба дасти хеш худро мубтало кардам надонистам. Агар гӯянд ки дорад ёри ман оини дилҷӯӣ, агар гӯянд ки дорад ёри ман оини дилҷӯӣ, дар ин маъни бағоят мо ҷаро кардам надонистам, ба ёри бевафо умре вафо кардам надонистам, ба дасти хеш худро мубтало кардам надонистам, ба дасти хеш худро мубтало кардам надонистам, тало кардам надонистам. Чӣ қадар як таронаи зебо, ҳамин тавр не? Бале. Ба қалби шумо чӣ қадар наздик аст ҳамин тарона? Аз ҳамин тарона чӣ хотира доред? Кай ҳамин тарона сароида шуд? Зеро яке аз таронаҳое ҳаст, ки як таронаи хеле маҳбуб аст, дар қатори ҳамон таронаҳое ҳаст, ки шинохта шудаанд. Бале, дуруст қайд кардед. Лаҳзае ки бекор мешед, баъд суҳбат мекардем, мегуфтем ки дар кадом лаҳзаҳо шумо метавонед ягон мусиқӣ эҷод кунед, ки оҳанге эҷод кунед, ки аз зиндагии ҳаёти одам бошад. Баъд ҳамин хеле ханда мегуфтанд, ки агар бинем, ки дар оила Як зану шавҳар камтар нофаҳмоӣ шидааст, агар ҳамонро ҳис кунам, ҳамин оҳангҳои ишқим зиёдтар мешавад. Гуфта шӯхӣ мекарданд, лекин дар ҳақиқат дар васфи модар бошад ё дар васфи ишқ бошад ё дар васфи ватан бошад ё фалак бошад, аз қалб эҷод мекарданд. Оҳанге ки ё суруде ки ё сухане ки аз қалб гуфта мешавад, ба дили шунаванда ман фикр мекунам ки тезтар роҳ меёбад. Бале. Ҳам хел нест? Бале, воқеан ҳам таронае ки эҳсос надошта бошад, он ба қалб намедарояд. Бале. Ва ҳамин тарона кай ифшо шуда буд? Кай пешниҳод шуда буд? Шумо дар хотир доред? Бале. Аллакай мо дар телевизион борҳо баромад карда будем. Баъд ҳамин хел вай шид ки як озмун буд. Сурудҳои ҳамин лирикӣ мегуфтанд, вақт сурудҳои ишқӣ пешниҳод кунанд, ҳамин суруда пешниҳод карданд. Ина устод худшон аввал сароиданд. Баъд гуфтанд ки намешава Ҳанифа бисарояша. Ҳанифа ба дили мардум наздиктар яке мехонаша, ҳамчун бону гуфта. Гуфтам боке нест, майли Ҳанифа бихонад. Ба рости гап дар ҳамон озмун ман ҳамин суруда хондам, ба ҷои аввала сазовор гаштам. Воқеан ҳам мо ҳамин таронаро ҳам дар иҷрои Фатҳиддин Тешаев ва ҳам дар иҷрои худи шумо шунидем. Дуруст ки пештар аз ин худи устод ҳамин таронаро иҷро карданд бо як сабки махсус, бо садои мардона, гӯё характери мардона дошт ва баъд аз оне ки шумо сароидед, гӯё ки тарона характери дигар гирифт, характерашро тағйир дод. Дар ҳамон солҳо бадиҳахонӣ хеле зиёд буд. Ҳунармандон бо ҳамдигар якҷоя тарона мехонданд ва шумо низ бо Фатҳиддин Тешаев бадиҳаҳои хеле зиёд доред. Наздиктаринашон барои шумо кадом аст? Бисёр ҳамаш маъқуланд, лекин туроҳам ман фикр мекунам ки бисёртар ба дили мардум ҷой ёфт. Баъд ман худам бисёр ба ман маъқул буд хондан. Шумо бевосита шоҳиди маъруфияти Фатҳиддин Тешаев будед. Биёед дар бораи авҷи маъруфияташ ҳарф бизанем. Оне ки дар ҳамон солҳо муҳим набуд ки масалан ҳунарманди, як ҳунарманде ки ба хотире ки маъруфу машҳур бигардад, ба пойтахт биёяд, дар ин ҷо зиндагӣ кунад. Зеро мо ҳунармандони хеле зиёдеро медонем ки дар музофотҳо, дар ноҳияҳо фаъолият мекарданд, сафарҳои ҳунарӣ хеле зиёд доштанд ва мардум ба хотири дидани ҳамин ҳунармандо ба ҳамон минтақа мерафтанд, новобаста дар кадом гӯшаи кишвар бошанд. Ва Фатҳиддин Тешаев низ яке аз ҳунармандоне ҳаст ки дар ноҳия зиндагӣ карданд, новобаста ба оне ки дар пойтахт як муҳлати хеле кӯтоҳ буданд, кор карданд, аммо фаъолияти эҷодияшон дар ҳамон ҷо гузашт, таронаҳояшонро аз ҳамон ҷо шунидем. Шумо шоҳиди ҳамин муваффақиятҳо будед. Биёед дар бораи ҳамон маъруфият ҳарф бизанем ки масалан як ҳунарманд дар ноҳия чӣ гуна тавонист ки ин қадар шӯҳрати маъруфияташ дар кишвар паҳн шавад? Ман фикр мекунам ки бисёртар аз инсони хуб буданашон, аз инсони бо хурду калон хушмуомила буданашон. Вақте ки ман ба кор омадам, он кас аллакай роҳбари ансамбл буданд. Аллакай шумо медонистед ки маъруф аст? Бале, бале, аллакай дар тамоми вилояти Хатлон ӯро ҳамчун овозхон, ҳамчун оҳангсоз мешинохтам. Бисёр ғазалхон буданд, бисёр ғазал медонистанд ва даъват мешиданд ба маҳфилҳо ғазалхонӣ, махсусан маҳфилҳои ғазалхонӣ ки тӯли 5-6 соат анамхел нишаста бо асбобҳои халқӣ, бо думбра, бо наю, бо анамиё ғазалхонӣ мекарданд. Ман фикр мекунам ки ба ин умри каме ки он шахси бузург доштанд, дар қалбҳо ҳама монд, дар хотираҳо монд. Ман фикр мекунам ки устоди ман ҳамчун овозхони зиндаёд мемонад, чунки аз ӯ ин қадар оҳангҳои хуб, ин қадар суханҳои баланд, зиёда аз 70-80 оҳанг доранд ки ман то рӯзе ки ҷон дар бадан дорам, то рӯзе ки мардум маро ҳамчун овозхон қабул карда гӯш мекунанд, ман аз ман вобаста бударо ман бояд ки ба мардум, ба мухлисони устод бояд расонам. Ва воқеан ҳам дар ёдҳо мемонад ҳамон чеҳра, ҳамон симо, ҳамон садо, ҳамон заҳматҳо фаромӯш намешавад, зеро ки ҷое ки кор аст, меҳнат аст, он барҳадар намеравад агар самимӣ бошад, аз қалб бошад. Ва яке аз ҳамон таронаҳое ки дар ёдҳо мемонад, ин таронаи фалак аст. Як таронае ҳаст ки воқеан ҳам таронаи хеле зебо аст ва хеле зиёд садо додааст. Хеле зиёд мехоҳем ки ҳамин таронаро бозхонӣ кунед. Ба ҷону дил. Марҳамат. Кашон рафтор мемонад ба дил. Зистан душвор мебинам казон ғамза маро. Зистан душвор мебинам казон ғамза маро. Андак андак ҳар замон озор мемонад ба дил. Андак андак ҳар замон озор мемонад ба дил. پند میگویی ولی معذور دار هی دوستان. پند میگویی ولی معذور دار هی دوستان. دل پریشان دارم و دشوار میماند به دل. دشوار میماند به دل. این همه بختت کرد که از دل نیامد گفتی من. این همه بختت کرد که از دل نیامد گفتی من. ورنه از خسرو همین گفتار میماند به دل. ورنه از خسرو همین گفتار میماند به دل. ای میرود یارم مرا خمار میماند به دل. یاره дӯстони иззатманд, ин барномаи хотираҳост ва имрӯз дар меҳмонии мо қарор доранд як ҳунарманди хеле маҳбуб, як ҳунарманди шинохта, ки мо садои ӯро бо таронаи ист ва ё ба истилоҳи дигар бигӯем, асли ҳамин таронаро бигӯем, вохӯрӣ дар роҳ шинохтем Ҳанифа Қурбонова. Ва мо имрӯз тасмим гирифтем, ки атрофи муаллифи ҳамин тарона, атрофи як нафар оҳангсоз, овозхони хеле маҳбуб шинохта, ки шӯҳраташро, маъруфияташро мардум баъд аз солҳои 80-ум дидан, эҳсос кардан, дар саҳна хеле зиёд буданд, таронаҳои хеле зеборо барои мо пешниҳод карданд, Фатҳиддин Тешаев. Ва агар хато накунам, ғазали Носири Хусрав буд. Бале. Бозам бигӯем, аз ҷумлаи ҳамон таронаҳои зебо, аз ҷумлаи ҳамон таронаҳои ба дил наздик. Ва ҳамин тарона кай ифшо шуд? Агар хато накунам, солҳои 88, 89, вақте ки оҳанг тайёр мешуд, вақте ки шеър ба мо мувофиқ мешуду аллакай тайёр мешуд, бисёр мехостанд, ки тез рафта сабти радио кунанд. Ба чӣ хотир ки бисёр мехост, ки чизе ки нав эҷод мешавад, аллакай мухлисонаш гӯш кунанд. Ва аксаран нафарони эҷодкор як каме ба фурсат ҳастанд, ба ҳузуртар ҳастанд, аммо мегӯянд, ки Фатҳиддин Тешаев суръати корашон тезтар буд. Бале. Тезтар кӯшиш мекарданд, ки шеърҳояшон тезтар сабт шавад ва ё таронаҳое, ки барои дигарон пешниҳод мекарданд, кӯшиш мекарданд, ки ба мардум тезтар пешниҳод шавад. Яъне энергияи зиёд доштанд. Фурсат кам буд, фикр мекунам ман. Фикр мекунам, ки ҳамон вақто Худованд розӣ буд, ки тезтар чизе ки аз ин ҳунарманд мемонад ба мардум бирасад. Лекин он вақт хеле фикр намекунӣ, ки ман мисол шояд ки Имрӯз ҳастем, фардо нестем. Бисёр бисёр эҳсос мекунам, ки ҳамаи оҳангҳо, ҳамаи эҷодиёти ин шахси бузург нотамом монданд. Бисёр афсӯс мехӯрам. Ва воқеан ҳам, новобаста ба оне ки ҳар яке мо медонем, ки қонуни ҳаёт, қонуни ҳамин дунё ҳамин гуна аст. Рафтанду равему, боз оянду раванд. Ва воқеан ҳам, чӣ қадар нависандагон, чӣ қадар шоирону бузургону ошиқону мисли мо нафароне буданд, ки омаданду рафтанд, аммо ҳамеша дар зеҳни мо ҳамин гуна аст, ки гӯё мо абадӣ бимонем, гӯё мо ҳаминро эҳсос намекунем ва ё қабул намекунем, ки мо як рӯз ҳамин дунёро падруд мегӯем. Аммо муҳим ҳамин аст, ки ном бимонад, муҳим ҳамин аст, ки номи хуб. Номи хуб бимонад, бале. Муҳим ҳамин ки зиндагӣ барҳадар наравад ва баъд аз марги мо номамон вирди забонҳо бошад, ҳамон ном ба некӣ ёд оварда. То ҳол вақте ки мо бисёр вақт мешавад, сафари корӣ мешавад ба ноҳияи дурдасти Ховалинг, вақте ки меравем ва мардуми он ноҳия «Ай, шогирди раҳматӣ омада» гуфта суол мекунанд, меоянд, аҳволпурсӣ мекунанд. Ва воқеан ҳам гуфтед, ки дар ҳар маҳфиле ки наравед, номи шуморо ҳамчун шогирди Фатҳиддин Тешаев медонанд ва бисёр бозхонӣ мекунед таронаҳояшонро. Барномаи консертӣ доштам соли 2012-ум дар Кохи Ҷомӣ. Қариб ки ҳама оҳангҳо аз устод буданд. Бо шодравон акай Қурбоналӣ Абдуллоев мо ба деҳаи Турохоҳамро ба мардум пешниҳод кардем, ки мардум қабул карданд. Шодравон акай Қурбон як сухани хуб дошт, мегуфтанд, ки «Ҳанифабоно, бадиҳахониро дӯст медорам, озод қатъи худат хушрӯтар мехонам, озодтар мехонам» гуфтаам. Хеле шӯхиомез мегуфтанд, ки мо ба дараҷае ки шодравон хондагӣ ҳами суруда шояд натонем, лекин ба ӯ наздик карда хонданмон дар коре, ки мардум ҳамон хел қабул карданд. Дар ҳақиқат ҳам хел қабул карданд. Роҳашон шод буд, акай Қурбона, ки мо имрӯз ӯро ҳам ёд кардем. Бале, ва ҳангоме ки ҳамин таронаҳоро, ки масалан баъд аз солҳои 80-ум то кунун, бубинед, ин умри кӯтоҳ нест, як таронаи қадар зиёд бимонад, як таронаи қадар зиёд садо бидиҳад, зеро бисёр ҳастанд таронаҳое, ки шӯҳрати ҷаҳонӣ касб мекунанд, аммо баъди як сол бибинед, ки аз ёдҳо мераванд, фаромӯш мешаванд. Ва ҳангоме ки ҳамин таронаҳоро бозхонӣ мекунед, чӣ пеши назар меояд, чиро бештар ба хотир меоред аз ҳамон солҳое, ки бо ҳам фаъолият кардед? Албатта, лаҳзаҳои ҳамкорӣ, сахтгирӣ. Мо вақте ки ба корхона ворид мешудем, қариб 1,5 соат тамрини овоз фақат мекардем. Ман ҳозир сад бор шукр мегӯям, ки о қадар овоз хаста нашудааст. Ба чӣ хотир? Анамин таҳкурсӣ ки бақувват буд, овоз меистад. И замона бинед, и пешравиро бинед. Ҳозир хастаам бошӣ, дар студия медароӣ, мехонӣ, садо такмил. Садо такмил меёбад. Хай, пешравӣ аст, инам хуб аст, лекин ман фикр мекунам, ки аз анаму сахтгириҳои устод дар вақти машқ барои ӯ шахс фарқ надошт, соат 1 шабай ё ки 10-и шабай, ё ки обед гузаштеста, вақти обеда бояд хӯрок хӯрӣ, не, то кор тамом намешуд, аз ҷот намеҷунбидӣ. Кор буд мешид, оҳанг тайёр мешид, бо ӯра панҷ шаш маротибаи дига аллакай бо ансамбл коркард мекард, мегуфт, ки 10 дақиқа обед. Реҷаи реҷаи кори беҳад. Нест, бале. Худи ҳунармандон, нафарони эҷодкор, реҷаи кориашон ҳамин аст, ки реҷа надоранд, бидуни реҷа кор мекунанд. Агар мегӯянд, ки ҳамон кор дар ҳамон авҷаш, дар ҳамон вақте ки масалан ҳама саргарм ҳастанд, агар анҷом дода нашавад, дигар гӯё ки ҳавасҳо мемиранд. Дуруст. Ҳоло ки мо ба интиҳои барнома наздик мешавем ва дар интиҳо бозам мехоҳем, ки як таронаи дигари устодро бихонед ва барои шумо ташаккур мегӯем, ки имрӯз омадед. Воқеан лаҳзаҳоеро, ки мо намедонистем, аз ҳамин лаҳзаҳои хеле хуб, баробари оне ки масалан як шунаванда мехоҳад як таронаро бишнавад, ки таронаи хеле хуб аст, баъд кунҷкова мешавад, ки ҳамон тарона дар кадом фазо, дар кадом муҳит, чӣ гуна, бо кадом омилҳо, бо кадом таъсирҳо пешниҳод шуд. Ва ман гумон мекунам, суҳбати хеле самимӣ буд, як суҳбате буд, ки мардум ҳамроҳи мо ёд овардан, ёди устод Фатҳиддин Тешаевро кардан, бозам ба ҳамон давраҳо баргаштан, ба як даврае, ки воқеан ҳам маъруфияти як нафар ситора дар саҳнаи тоҷик медурахшид. Ташаккур барои шумо. Кадом таронаро пешниҳод мекунед? Мо як суруд пешниҳод мекунам ҳар давр ва ман аз фурсати муносиб истифода бурда миннатдории худамро ба шумо, ба аҳли кормандони телевизиони Сафина мерасонам ва гуфтанӣ ҳастам, ки бигзор Тоҷикистони мо тинҷ бошад, обод бошад, ҳамеша садои тарона бошад, ҳамеша садои тарона бошад, хурсандӣ бошад. Хуш омадед ба барнома ва дӯстони иззатманд, дар интиҳои барномаи хотираҳо таронаро мешунавем ва боқӣ сиҳатманд бимонед. کسی میله هر لحظه به دیگر رویه، هر دور به هر کسی میله هر لحظه به دیگر رویه. گر نیست دلی تو راست ماما، گر نیست دلی تو راست ماما، ای میزن به دروغ مرحبایه، میزن به دروغ مرحبایه. نشان همه نیابد مسکین دلی خویش را به جای، در کوی خود در ببینی او را از ما برسان بر او دعای. هر دور به هر کس میله هر لحظه به دیگر رویه، هر دور به هر کس میله هر لحظه به دیگر رویه. گر نیست دلی تو راست ماما، گر نیست دلی تو راست ماما، ای میزن به دروغ مرحبایه، میزن به دروغ مرحبایه. گم گشت و نشان همه نیابد مسکین دلی خویش را به جای، در کوی خود در ببینی او را از ما برسان بر او دعای. هر دور به هر کس میله هر لحظه به دیگر رویه، هر دور به هر کس میله هر لحظه به دیگر رویه. گر نیست دلی تو راست ماما، گر نیست دلی تو راست ماما، ای میزن به دروغ مرحبا.